Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот, ҳамватанони азиз. Умедворам, ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. Имрӯза мавзӯи мо, ҳамватанони азиз, хитоби сахттарин ба ин тӯдаи авбоши моғулу манғитҳои ҳаромзодаи нотоҷики тоҷиккуш ва хитоб ба мардуми тарсӯи тоҷик. Тоҷик на дар озодӣ рӯз дораду, на дар зиндону ва на дар муҳоҷират рӯз дорад. Мавзӯъ дар ҳамин бора. Ман умед дорам, ки ин мардум маро хуб дарк мекунанд. Ман акнун ба ин тӯдаи авбоши ҳаромзодии қотили миллати тоҷик хитоб мекунам. Бояд мардуми шарифи тоҷик ҳушёр бошанд ва маро хуб аҳамият диҳанд, ман чӣ мегӯям ва инҳо моро ба куҷо бурда мерасонанд, агар мо ҳамин хел хомӯшу ҳамин хел дарбадару хокбасариро идома диҳем. Иншоаллоҳ раҳмон, пеш аз суҳбата мо як шеъри устоз Лоиқ Шералиро ба мардуми сарбаланди тоҷик мерасонем ва ба ин тӯдаи авбоши моғулу манғити террористи тоҷиккуш мерасонем. Баъд мавзӯъро идома медиҳем. Ҳамватанони азиз, шумо шикастабаҳоён маро чӣ медонед? Шумо бузургифурӯшон маро чӣ медонед? Надидаед чу як бор ҷанги рӯёрӯй. Шумо гурезаи майдон маро чӣ медонед? Ба оби мурда фақат акси хеш мебинед. Шумо каноранишинон маро чӣ медонед? Агар ба авҷ парам ман, пари шумо шиканад. Аз ин муомила ҳайрон маро чӣ медонед? Зи гулшукуфти баҳори шумо хазон гардид. Шумо хазони парешон маро чӣ медонед? Ба пеши чашми ҳақиқат чу зарра ночизед. Ба пеши чашми ҳақиқат чу зарра ночизед. Ба ҷаҳлу кинабузургон маро чӣ медонед? Ба ҷаҳлу кинабузургон маро чӣ медонед? Акнун шумо ҳаромзодаҳо, шумо модарбахатоҳо, шумо душманои миллати тоҷик, маро хуб гӯш кунед. Ин суҳбат, ҳамватанони азиз, дар бораи охирон дар зиндони Хуҷанд чанд одами бегуноҳа ба қатл расондан. Ин муроҷиат асосан дар ҳамин бора аст. Ҳамватанони азиз, ман чӣ хеле қайд кардам, тоҷик на дар муҳоҷират рӯз дорад, на дар озодӣ рӯз дорад ва на дар зиндон рӯз дорад. Баъд хитоби ман ба мардуми тарсӯи тоҷик. Дигар ман намедонам, шуморо чӣ гӯям. Ҳамватанони азиз, маҷбур ман шуморо тарсу гӯям. Барои чӣ? Барои он ки моро на дар муҳоҷират рӯз медиҳанд, на дар зиндон рӯз медиҳанд, на дар озодӣ рӯз медиҳанд. Як тӯда авбоши ҳаромзодӣ, тарсӯи сабзивадасти муғулу манғити нотоҷик. Дар рагу пайванди ин тӯдаи авбоши ҳаромзода як зарра хуни тоҷикӣ нест. Имрӯз инҳо ба сари имон омаданд. Инҳо аз кадом қабристон пайдо шуданду ин миллати бузургро зери по карданд, модару хоҳари ин миллатро таҷовуз доранд, ҷойҳои бузургони ин миллатро валонгор доранд, чаппа доранд бо трактору бо кранҳояшон, бо яъне техникаҳошон ҳамая валу вайрон доранду фоҳишахона боз карда, ин ҷавонмардоро дар бадару хокбасар доранду модару хоҳари тоҷикро аз сараш ҳиҷобашро кашида мегиранду, яъне ранги зану духтару авлоди худашон мехоҳанд, ки модару хоҳари тоҷикро, наъузанбиллоҳ, фоҳиша кунанд. Инҳо ҳадафашон танҳо анамин аст. Ин авлоди ҳаромзодӣ Пирхоки Раҳмонов танҳо мехоҳанд, ки миллати тоҷик сархам бошад, миллати тоҷик фоҳиша бошад, миллати тоҷик дар бадару хокбасар бошад. Инҳо дар тӯли 35 сол пешравиҳошон ана ҳамин буд. Дигар мо ягон пешравӣ надидем ва ягон хизмат ин пирхук барои ин миллат накард. Ҳамватанони азиз, имрӯз мо ҳастем. Ин суҳбатҳои мо барои шумо бояд доруву даво шавад. Фардо мо нестем. Мо танҳо аз Аллоҳи яккаву ягонае, ки моро банда кард, моро халқ кард, моро як гунаҳгори пургуноҳ кард, аз ана ҳамон метарсем. Дигар аз ин тӯдаи авбош мо ҳаргиз ва ҳаргиз наметарсем. Рӯзи инҳоро Аллоҳ паноҳ диҳад, ки мо ранги инҳо фардо кушта шавем, мо ранги инҳо фардо сагмур шавем, мо ранги инҳо ҳазорон тоҷики бегуноҳро хунашро резонда, баъд яъне ба сад азобу ба сад дард ин оламро падруд кунем. Не, мо мехоҳем бо сари баланд. Аллоҳи меҳрубон хоҳад, ки аз дастаи ҳамин тӯдаи авбоши ҳаромзода Муҳаммад Тағоев кушта шавад. Ман алҳамдулиллоҳ розӣ ҳастам. Ман дар ин роҳе, ки интихоб кардам, ҳаргиз ва ҳаргиз иштибоҳ накардам. Ман сухани ҳақро гуфтам. Ман ба он шахсоне, ки мебуроянду дашному ҳақорат мекунанд, мегӯям, ки шумо 2 соат барқ дорен, ношармида хоялесӣ як тӯда муғулро мекунен. Муҳаммад Тағоев мехоҳад, ки шумо 24 соат барқ дошта бошед. Фардо шумо иншоаллоҳу раҳмон ин тӯдаи авбош ҳатмани ҳатман бо зури силоҳ куз монда мешаванд. Ино ба дигар гапи хуб умуман зеб надорад, ино ба хушомад зеб надорад. Инҳо тоҷик дасташа пеши бар карду модару хоҳараша бурд, чӣ гӯҳе хӯрдан хуш омад, хаб истодан ҷавонмардои тоҷик. Ин корро ман намехоҳам, ки идома диҳам. Мо бар зидди инҳо бояд устувор бошем. Мо бар зидди ин тӯдаи авбоши таҷовузгари ҳаромзодае, ки аз хуни мо нестанд, аз миллати мо нестанд, аз дини мо нестанд, бояд мо устувор ва инҳоро ба зону шинонем. Дигар ҷои тарс аз инҳо намондааст. Ҳамватанони азиз, бояд шумо бедор шавед, бояд шумо тарсро талоқ кунед. Баъд як чизро фаҳмида додаам, ҳамватанони азиз, ки вақте ки навор мекунем, ҳамин камтар яъне бинӣ мекашем. Шояд бисёри мардуми мо фикр кунанд, ки мисол ягон бефаросат гӯянд. Субҳаналлоҳ, ман касали грипп ҳастам, ҳамватанони азиз. Ин як беморӣ ҳам як сол пеш омад. Ман дар ҳаётам ин хел касалиҳо набуд. Ҳамин монд, ҳамин монд, ки камтар яъне нафас кашидан ин қадар дуруст нест, биниҳо маҳкам мешавад. Не ки иншолло умед дорем, ки ин шифо меёбад, худо хоҳад, дар оянда нағз мешавад. Ба ҳамин хотир бояд мардуми тоҷик бифаҳмонам, ки камтар вақти бинӣ кашидан яъне камтар овози гӯшхарош аст. Инро ман барои шумо фаҳмонам, ҳамватанони азиз. Баъд мардуми сарбаланди тоҷик, мо бояд дигар ин хел зиндагӣ накунем. Мо бояд ҳамон ҳама модару хоҳаре, ки дар Тоҷикистон зиндагӣ доред, занг занед, шавҳаротонро гӯед ба ватан баргарданд. Бояд фарзандои шумо дар канори падарашон бошанд. Онҳо фардо бояд меҳри падарро яъне ҳис кунанд, на ин ки падари онҳо сол аз майи 12 дар бадару хокбасар бошад. Субҳоналлоҳ, миллиардҳо доллар ин ҷавонҳо равон карданд. Ин тӯдаи авбоши ҳаромзода хӯрданду маст шуданду дар соли, бахшиш, 2025 1600 тобут. Субҳоналлоҳ, дар дигар давлатҳо як нафар кушта шавад ё мурад, вайро чӣ қадар ташхис мекунанд, чӣ қадар нома менависанд, барои чӣ яъне ҳамватани мо кушта шуд. Ин қадар тоҷика куштанд, ин қадар тоҷик яъне мурд бечора, ин қадар модаро бешавҳар монданд, фарзандо бепадар монданд. Ку ин ҳаромзодаҳои муғулу манғит бурояну пуштибонӣ кунанд? Кани пуштибониё ино? Кани Пирхуки Раҳмонове, ки сагмур шудагӣ аст, ҳамдардиаш кани? Ҳар рӯз тоҷика куштостанд, ҳар рӯз тоҷик садама шуда мурдост, ҳар рӯз тоҷик аз баландиҳо ғалтида мурдост, аз ошёнаҳо яъне худаша мепартояд, тоҷик кушта мешавад. Ку ҳамдарди ин ҳаромзодае, ки шумон пуштибониш мекунену шумон яъне 2 соат барқ дорен, ношармида боз ҳақорату дашном мекунед? Ҳамун личкаотон бо ҳақорату дашнома гирифтем. Чӣ хел будааст? Маъқул шуд? Албатта не, моям ба маъқул нест, ки шумо беҳуда Як ҳаромие ки шуморо, моро ба ин рӯза оварда расонид, пуштибонӣ мекунед. Шумо на зиндагӣ ҳалол дорем, на нони хӯрдан дорем, 2 соат барқ дорем. Боз менависанд, ки соли 92, 93 мехоҳем. Соли 92, 93 мо 24 соат барқ доштем. Чанд сол гузашт? 35 сол гузашт. Мо чаро 2 соат барқ дорем? А то кай шумо худотона дар хоб мезанед? Аз хоби гарон бедор шаведтон шумо. Субҳоналлоҳ, ин чӣ хел зиндагӣ аст? Ин тӯдаи авбош, ин ҳаромзодаҳо, ин модарбахатоҳои моғулу манғитҳо ҳаргиз ва ҳаргиз ин миллатро пуштибонӣ нахоҳанд кард. Инҳоро танҳо мо бо зури силоҳ инҳоро сарнагун ва несту нобуд хоҳем кард. Тарси инҳо аз ҳамин аст. Дигар инҳо аз ягон тоҷик, аз ягон мухолиф ҳаргиз ва ҳаргиз нахоҳанд тарсид. Инҳо як тӯдаи авбоши сабзибадасте, ки он чунон тарсо ҳастанд. Фақат ҷавонмардои тоҷика, бечорао, аскару афсарҳои пешпеш медоранд, онҳоро, яъне, истифода мебаранд, онҳо кушта мешаванд. Мо, иншоаллоҳ раҳмон, бо анамон командирое, ки ин аскару афсаронро, яъне, чӣ мекунанд, роҳпаймоӣ мекунанд, бо онҳо, яъне, дар сарҳадҳо гуфту шунид мегузоранд, бо он командирҳо мо бояд суҳбат кунем. Рӯзи вориди шерони Аллоҳ шудан, рӯзи ворид расид, рӯзи нусрати Аллоҳ ки омад, бояд онҳо ҳамаи ҷавонмардои тоҷик, ҳама аскару афсарони тоҷикро фаҳмонанд, ки тамом, дигар шумо бояд ягон чизро нагиред, шумо бояд хаб кунед, ки миллат наҷот ёбад. Модару хоҳари анамо одамое, ки 2 соат барқ доранд, дар торикӣ нишаста, фарзандашро интизор аст, ки кай пеши кӯдакошон биёду кай пеши модарашон биёд. Падару модари онҳо хоб надоранд. Онҳо дар тарсу ҳарос ҳастанд, ки фарду фарзандаш, яъне, кушта нашавад. Бояд ки аскару афсарони тоҷик калаҳошонро кор фармоянд. Мо сарзаминамои аз таги дасти ин муғулу манғитҳои қотилҳо бо сардории Эмомалӣ сагмуршудаи пирхук раҳо кунем. Боз бисёриҳо мегӯянд, ки ин зинда аст, чаро ту мегӯӣ, ки ин кушта шудагӣ аст? Инсони зинда соли 2026 эълон мекунанд, ки 1600 тобут равон кардаанд. Чӣ хел хобаш мебарад инсоне ки зинда, инсоне ки қалб дурӯға мегӯяд ку? Миллати азизам, ман тамоми шуморо дӯст медорам. Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, перхоки модарбахато, дурӯғ мегӯӣ. Ту под ба лаби гӯр расид, сагмур шудӣ, аллакай ту гум шудӣ. Ту дурӯғ мегӯӣ. Ту ин миллатро дар чашмаш хок задӣ. 35 сол ҳамон аз рӯзи аввал омадӣ, ту дурӯғ гуфта будӣ, ки агар дар пои як тоҷик хор халад, ман хобам намебарад. 1600 тобут равон кардан, ту пирхуки сагмуршуда ҳеҷ не бедор шавӣ, ҳеҷ не тасаллият кунӣ, ҳеҷ не барои мардумат қалбатро, яъне, хуншор кунӣ, ки чаро мардуми ман кушта шуд. Дар кадом таъриху дар кадом давлат шумо дидем, ки 1600 тобут дар як сол равон кардан? А ҳамватанони азиз, муроҷиат ба мардуми шарифи тоҷик: агар хоҳем, ки ман шуморо дубора дигар тарсу нагӯям, бояд бедор шавем. Ин тӯдаи авбош, ин тӯдаи ҳаромзоди қотили миллати тоҷик бояд аз байн раванд. Инҳо 1600 тобута равон карданд. Он хел марги нобаҳангом ба Аллоҳи бузург паноҳ диҳад, ки ман ин хелин мурам. Яъне, падару модарон фарзандотон сарзаминатонро озод кардан ва кушта шаванд, то ин хелин шармандагӣ мурдан ҳавай беҳ нест. Фардо шумо чӣ хел ифтихор мекунед? Тобути фарзандатон, яъне, аз Русия бармегардад, яъне коркобӣ рафтагӣ, ҳамин ба шумо ифтихор мекунедон. Субҳоналлоҳ, бояд шуморо озод кунанд ин ҷавонмардои тоҷик. Агар кушта шаванд, онҳо, иншоаллоҳу раҳмон, вориди биҳишт хоҳанд шуд. Ба ҳамин хотир бедор шаветон. Субҳоналло, мо то кай ин хел зиндагӣ мекунем? А ин ҳаромзодӣ пирхук 500 миллиард доллара аз они худаш кардааст бо авлоди дузду ғоратгари ҳаромзодаи ноинсонаш, ноодамаш. Вай пул ба сета Тоҷикистон рост мекардӣ. Ҳозир мо 8,5 миллион ҳастем. Дурӯға 10 миллион гуфта, дигар давлатҳо ба 1,5 миллион одаме, ки дурӯға нависагианд, гранту пранду пулу мул мегирад. Анамин ду баробари дигар зиёд, 8,5 миллионе ҳисоб кунед, боз Тоҷикистон сохтан мумкин буд. Ин пуле, ки инҳо ғорат карданд, куҷо бурд пулоша? Магар он пулое мебарад дар охират? Ҳаргиз на. Бо дасти холӣ ин золими палиди модар ба хато бо Саид Бугине, ки имрӯз дар дами марг қарор дорад, инҳо дасти холӣ нест мешаванд. Инҳоро хоки Тоҷикистоне, ки пур аз хор аст, хоки Тоҷикистоне, ки нола мекунад, ки эй Тоҷикистон, тоҷику тоҷикистонӣ, бедор шав, маро раҳо кун, инҳоро қабул намекунад. Бахшиш, хоки Тоҷикистони мо ин тӯдаи авбошро қабул нахоҳад кард. Инҳо бояд ба куҷо дафн карда шаванд? Инҳоро бояд, инҳо ҳаром хӯрдан 35 сол, инҳоро бояд дар ҳоҷатхона дафн кунӣ, ки дар таърих боқӣ монад. Инҳо садқаи хоки ватан шаванд, ин заминфурӯшои кунфурӯшо. Он Саид Бугини ҳаромзодӣ, муғули душмани миллати тоҷик, ҳазорҳо тоҷика қатл кард. Нашр кардам, ки ин ҳаромзода дар дами марг аст гуфта, ҳазорон хоялес биромадан, мегӯянд, ки ин беҳтарин инсон аст. Ҳазорҳо тоҷика кушт. Инҳо миҷаашон напарид, вале як пирхуки модар ба хатои таҷовузгари бедини душмани исломро мебуроям, пуштибонӣ мекунанд. Тамомат ном ба ном нависта шуда истодаед. Инҳо рӯзи вориди муҷоҳидон фирорам кунанд, шумо куҷо фирор мекунед? Нони хӯрдан надоред, ҳатто хар ба савор шудан ба пул надоред. Шумо куҷо ҳавопаймо ба савор мешаведу фирор мекунед? Калаотонро кор фармоед. Мо ин тӯдаи авбошро бо зури силоҳ сарнагун хоҳем кард. Мо на қотил ҳастем, мо на одамкуш ҳастем. Мо танҳо Тоҷикистонамоя, модару хоҳарамоя, бародароямоя, сарзаминаморо аз таги дасти ин тӯдаи авбоши ҳаромзодии захватчик халос мекунем. Мо танҳо аз, бахшиш, танҳо мо дар хуни ана ҳамин золимҳо ташнаем. Ҳамватанони азиз, мо бояд инҳоро сарнагун ва несту нобуд кунем. Дигар ягон роҳ нест. Агар ин хеле ин суҳбатро идома диҳю, ин хеле 10 соли дигар муҳоҷират багардӣ, фардо ҳамон европоӣ дар рӯй туф мекунад, ки ав ҳоли модару хоҳарта бин, кӯча ба кӯча фоҳиша шудем. Наузанбилло, мегӯян, шумо чӣ хел мардакан, ки унҷа ба модару хоҳаратон зулм доранд, таҷовуз доранд, яъне фоҳиша доранд, ту инҷа ба гаштагӣ. Фард ана европоиҳо, анамо амрикоиҳо, ана ҳамон урусҳо дар рӯи мову шумо туф мекунанд, ки шумо нангу номус надоред. Мо ба ном худатон мегӯем, мо мусулмонем. Субҳаналлоҳ, бояд мо мусулмони ҳақиқӣ шавем. Мо мусулмон мегӯем, ки аз як тӯдаи авбош он чунон метарсем. Субҳаналлоҳ, ин обрӯи модару хоҳари моро резондан, ин хело, ин, субҳаналлоҳ, ин хело кори бад аст. Ҳамватанони азиз, бояд мо мусулмони ҳақиқӣ шавем. Аз Аллоҳ метарсем мегӯем, не ки бӯй набудагем, ки Аллоҳи меҳрубон ба мо, яъне, чиҳоро иҷозат додааст, ки мо дар рӯи подшоҳи золим гӯем. Вале мо танҳо, субҳаналлоҳ, тарсро дар диламо ҷо кардему аз як падарлаънати охи падари пирхук 35 сол ҳамаро таҷовуз кард, барқ надод, дар бадару хок ба сар кард бародарои тоҷика. Аз ҳамин пирхук тарсидем. Агар шумо дар ҳақиқат, бародаро, ҳамватано, модаро, хоҳаро, шумо агар ним фоиз аз Аллоҳ метарсидем. Мо ин тӯдаи авбошро дар вақт на колени мононда будем, дар вақт. Вале ним фоиз шумо аз Аллоҳ наметарсед. Ин чиро нишон медиҳад? Ин тарси ваҳми ҳамин золимо, яъне шуморо анами хелин хору залилу тарсонча кардааст. Натарсен, ин дунё абадӣ нест, бояд бо сари баланд равӣ. Фардо Муҳаммад Тағоева Аллоҳ нишонат як кушан ҳамино, ман боварӣ дорам, ки 85-90 фоизи мардуми тоҷик мегӯянд, ки Худо раҳматаш кунад. Ман боварӣ дорам, агар фардо мурди Ятимовро эълон кунанд, чӣ миллион тоҷик лаънат накунад, ман падарлаънаттарин одам бошам. Инро фаромӯш накунед. Ба ҳамин хотир бояд ҷавонмардои тоҷик мард шавем. Бояд мо иффату номуси модару хоҳари тоҷикро ҳифз кунем, ҳимоят кунем. Шумо дар бадару хокбасариятон ҳеҷ гоҳ гул намебиёрад, фақат бадбахтӣ мебиёрад, фақат шармандагӣ мебиёрад, дигар ҳеҷ чиз намебиёрад. Ба ҳамин хотир бедор шаветон. Ба ҳамин хотир бояд мо аз ин тӯдаи авбош раҳо ёбем. Бар зидди инҳо муқобилият кардан ин беҳтарин кор аст. Ин дастат боло мешавад ҳам дар ин дунё, ҳам дар охират. Ту дастонат боло мешавад, дар назди Парвардигорат бо сари баланд меравӣ, на ин ки сархами шармандаи заминта фурӯхтанд, кони тиллота фурӯхтанд, хоҳару модарта таҷовуз карданд, духтарота дуздидосанд. Ҳар ҳафта духтари тоҷик гум шудааст, оварда партофтосанд баъди як ҳафта. Фардо ту чӣ хел ба назди Парвардигорат бармегардӣ? Ин қадар шармандагиро дидаю дониста хомӯшию тарсро, субҳоналлоҳ, дар дилат ҷо кардагӣ, намехоҳӣ ки ва тарсро, яъне, дафъ кунӣ, ки ин ту нангу номусат бедор шавад. Бояд мард шуд. Як бор мард шавем, гуфти Муҳаммад Иқбол аст. Як бор мо таваллуд шудем, як бор бояд мо бар зидди ин тӯдаи авбош хезему ин ҳаромзодаҳоро сарнагун ва несту нобуд кунем. Тоҷик дар зиндон рӯз надорад, на яроқ дорад, на ҳечи дорад, мекушанд вай, яъне ки ҳамла кардааст гуфта. Тоҷик дар Русия на рӯз дорад. Унҷа ба мегӯянд, ки, яъне, бо кадом ифротиҳо суҳбат кардааст. Тоҷики бечора дар озодӣ рӯз надорад. Ин чӣ, ин чӣ зиндагӣ аст, субҳоналлоҳ? Ин тӯдаи авбош кистанд, ин ҳаромзодаҳо? Бояд мо ҳама муттаҳид шавем. Ман инҷа ба мегӯям, ки бояд мардуми тоҷик бедор шавад. Тамоми дигар миллатҳо, яъне ӯзбекҳо, бародарои ӯзбекзабон, бародарои лақайзабон, бародарои қалиқзабон ва ғайра, дигар миллатҳое, ки дар Тоҷикистони мо зиндагӣ мекунанд, шумо, ҳамаи шумо тоҷик ҳастед, ина фаромӯш накунед. Ман ҳаргиз ва ҳаргиз шуморо пас назадам. Баъд баробари тоҷикҳо ман шуморо медонам, барои он ки шумо хуни нофатонро Тоҷикистон ба таваллуд шудед, он ҷо рехт. Ба ҳамин хотир ҳамаи шумо тоҷик ҳастед. Ман ҳаргиз шуморо на ӯзбек мегӯям. Ман вақте ки шуморо мебинам, дар оғӯш мегирам. Шумо тоҷик ҳастед барои ман. Ин барои он ҳаромзодаҳое, ки бисёраш менависад, ки ту тоҷик, тоҷик мегӯӣ. Ҳамаи тоҷикистонӣ тоҷик барои ман тоҷик ҳастанд. Онҳо Тоҷикистон ватанашон ҳаст, на ин ки ранги Раҳмонови палид 4 миллионро аз ватан беватан кардсу имрӯз худашро пешвои чор аблаҳи ҳаромзода гирифтааст. Ту пешоби миллати тоҷик ҳастӣ, ту сагмуршуда. Ту агар мардак мебудию ту агар як зарра раҳму шафқат медоштӣ, ин хело даҳшат аст, 1500 тобут. Президенти банангу номус мебуромаду мегуфт, ки эй Путин, ин чӣ гап аст? Ту на нанг дорӣ, на номус дорӣ. Тамоми орзуи ҳавасат барбод рафт. Инро Муҳаммад Тағоев хобашро дида буд, ки ту палиди модарбахато, гунгаки наркомане, ки Душанберо ранги данғара ба данғара табдил дод, нахоҳӣ овард. Мо ин сабзибадастони поколение фарзандатро ҳамашро нест ва нобуд мекунем. На Шоҳрухи голубой мемонад, на Рустами наркоман мемонад, на Исмоили голубой мемонад. Тамоми инҳоро мо нест ва нобуд хоҳем кард. Барои он ки инҳо барои мо дар кор нестанд. Ин таҷовузгарои наркоман имрӯз тамоми ҷавонмардои Кӯлобро наркоман карданд, имрӯз тамоми ҷавонмардои Душанберо наркоман карданд. Хуҷандашро намедонам, кам менависанд, вале ин ҳаромзодаҳо ин миллатро аз байн бурда мехоҳанд кайфу сафою таҷовузу, яъне девона карда гарданд. Не, мо шуморо куз мемонем. Ин рӯзҳо наздик аст, ки рӯзи шуморо куз мондан, на калени мондан хело наздик аст. Як хел бародаро бо мегӯянд, ки ту чаро ин хели гапҳоро мезанӣ? Равон кардам суҳбатҳои одамое, ки дар бари Раҳмонов ҳастанд, чӣ гапҳо мезананд. Дашноми ҳақорати онҳоро гӯш кардем. Мо хомӯш истем, мо ранги бародари Муҳиддин Кабирӣ красавчик гап занем, боқимонда обрӯи модару хоҳару духтара моро мерезонем. Хомӯшии мову шумо, пулу моли мову шумо, доллари мову шумо, миллиону миллиарди пули мову шумо обрӯи модару хоҳари моро харидан наметавонад. Барои он ки иффат ки рафт, ту то рӯзи қиёмат беиффат, бешараф мемонӣ. Як одам таъна назад, дигар одам ҳатман таъна мезанад, ки ҳамин фалоне фалон кар карда буданд, гуфта моғлу манғитҳо. Барои ҳамин Муҳаммад Тағоев тамоми гапе, ки бар зидди инҳо мегӯяд, қабул дорад. Шумо қабул надошта бошед, ман қабул дорам. Ман намехоҳам модару хоҳари шумо фардо беиффату беномусу бешараф бошанд. Агар ғурури мардигарии ман паст шавад, донед, ки инҳо тамоми мардуми тоҷикро савор мешаванд. Аллакай нимсавор шудагианд, тамоми мардумро савор мешаванд. Бояд инҳо ба чунон гап зад, ки чунон сиёсат кард, ки ин ҳаромзодаҳо шабҳо хобашон набарад, аз шаби хобашон парида хезанд инҳо. Бояд Муҳаммад Тағоев ҳаргиз ва ҳаргиз калимаи кузмондонро фаромӯш накунад, калимаи инҳоро дунг монда, на калин монданро фаромӯш накунад. Инҳо лоиқи дунгу куз мондан ҳастанд, ин ҳаромиҳо, барои он ки модару хоҳару духтари тоҷикро беиффату бешарафу дар наздашон бароварда, як пирхуки алкашро, яъне чия ваи чашмаша пас кардан, яъне ҳамун ҳаромии чашмашро, яъне нигаҳ мекунад ҳамун модару хоҳари тоҷик ба оби чашмашро, гӯё ки инҳо ҳамун окружение атрофаш ин пирхукро, яъне сер кардан чашмонаш, ки синаҳою кулу думи духтари тоҷик ба назар кард. Вале инро ман таҳаммул намекунам, инро ман қабул надорам, инро ман намехоҳам, ки ин тавр шавад. Ранги дигарон ман ин хеле одам нестам, ки инро ман қабул кунаму э ман хаб гардаму, э ман ба зидди ино ин хел гап назанаму, хамо дигарему онҳо ха бетамиз ҳастану ман хомӯшам. На, ман ҳар инсоне, ки хиёнат ба модару хоҳари тоҷик кард, вайро бояд ҷавоби сангин гардонам, ки ин ҳаромзода бояд шабҳо хобаш набарад. Инҳо бояд ҳар таҷовузу қатли кардагиашон ба фарзанду духтари худашонро пеши чашмашон биёранд, ки қассоси ин дунё дар охират намемонад. Ба ҳамин хотир ин пирхуки ҳаромзода ин миллатро обу рӯшро аз байн бурд. Мебурорад шоҳномае, ки субҳоналлоҳ, тамоми мардуми тоҷик медонанд, вай унҷа чӣ нависагӣ тақсим мекунад, ношармида, не ки фикр намекунад, ки обу рӯю номусу шарафи тоҷикро аз байн бурда истодааст. Инро фикр намекунад. Тоҷикҳоро ин шакарвор, ин кора шакарвор мегӯянд ҳамон дар тарафҳои мо, шакарвор зада истодааст, яъне бо гапи хуш, бо забони касифи дурӯғгӯяш ин мардумро фиреб дораду ин мардумро дар чашмаш хок зада, бо чор калимаи дурӯғ ин миллатро таҷовузу ғорату дуздию ангишташро фурӯхта истодааст бо авлоди ҳаромзоди фоҳишаш, тиллошро отдельно фурӯхта истодааст ва тамоми боигарии Тоҷикистонро фурӯхта истодааст ин ҳаромзодӣ модар ба хато. Мардуми тоҷик ин ҳаромзодаро бовар карда, таърифу шеърхонию сурудхонию бардор бардору пешво гуфта гаштем. Чор шеър эҷод карда будам, гуфта будам, ки дар ин толор намебинам як тоҷики тоза. Ҳамаш муғулу манғит ҳастанд. Инҳо моро фиреб карданд ба андоза, хело фиреб карданд. Дилам танг мешавад боз аз ҳама он моилесонаш ягон манголу манғит нест, аксар тоҷики тоза. Хоялеси муғулу манғитҳо имрӯз тоҷикон шуданд. Ман намедонам, бо кадом обрӯ дини моро аз байн бурдастанд, обрӯи модару хоҳари моро аз байн бурдастанд. Тоҷик фақат ин тӯдаи авбошро таъриф дорад. Бедор шаветон, иншоаллоҳу раҳмон, пирӯзӣ наздик аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.